Ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар сабаб мешед, роҳ месозед, об мебиёред, мақсад соҳиби кор мене як каса, як мусалмона хайр мекунед, як камбағизоата. Хулоса ки мо аз шумо розием, парвардигор аз шумо розӣ бошад, худо аз худо ба шумо бигарда, аз тарафи парвардигор ин хайрҳои шумо бигарда. дӯстони меҳрубон, масъалаи кор ин ковер маълум аст. ман корту меёвам, стройка, мақсад бизнес, ҳамаи намуд кори ёфта истодам. барои мусалмон хусусан ва мардуми тоҷик дар канали бобоҷон ашодааш баҳона нест ки ман ин наметунам ва ин наметунам. балниса том ёфтам, милиса том ёфтам, ҳама чиза ёфтам. яхе шпакловка, яхе мега бачаи тоҷика фақат ба стройка файро дори, ҳар кас ҳар ҳунара дора. ина ман бугум духтар дар корай, ҳам 3-4 кас меояд. асталин духтарӣ нахондай. ё ки шпакловчик дар кора, ҳам 3-4 кас метуна, асталинч ҳам подсобника, ҳам хеле мекунад, ҳам гӯя китайса метуна. мақсад аз ин дӯстони меҳрубон ки имрӯз бо кор ёфтам, барои кор шумораш беҳисоб аст. рақамҳо дар рӯи экрананд. яъне ки ҳамин бародар ҳар як коре ки мекунем аввал аниқ менем, дақиқ менем, оилак шав, гапу чапу ҳамаша. ина ин бародарон ҳамта меём дар бару мешунем, кадмеша ки нашундем, боварӣ аст иншааллоҳ. дӯстони меҳрубон, модарҳо, занҳо, хоҳарҳо, баъд меоем бародар, акаҳо, падару модар ҳама. кор барои 300-400 нафар. кор барои 300-400 нафар ки баҳона дига кофта намешавад. нигаҳ кунед бародаро азиз, документ доре, надоре, фарқ надорад. ҷои хов метиҳанд бепул, як вақт абид метиҳанд. рамазон дам табиги, як вақт абид метиҳанд. хуб дӯстони меҳрубон, баъди ин чӣ кор мекунанд? 2 вақт як хутун метиҳанд, аммо пули патента хутун. бародар дар барум штагия мега бачаҳое ҳастанд 4000 кор мекунанд, 3000 кор мекунанд, 3500 кор мекунанд. яъне ки айду 700 боло мегиред. ба ҳамн хотир ҳаракат кунед, хоҳиш мекунам кадмет кор мегиред. дар кадмет кор дар кора илтимос ҳамун шахсро занг занед, бекоро ба кор занг назанед, вақти қимати бародарро нагиред. ном чи ака? яъне ки ҷои хобшон метиҳед, як вақт абидшон метиҳед. туғри баъди ин чӣ метиҳед? автобус ай корхона мебарашу бо миёрашу, правилна? автобус ай корхона мебарату ба ҷои че? хостел. дар як комната чанд кас хол мекунад? дар як комната, смотря комната калон боша, одам камтар бисёр. чанд нафар? майда боша, майда хотя бы минимум 4 кас. 4 кас, 3 кас, 2 кас дар як комнатаи хованд. обозиву ҷопуш ҳам шуда. яъне дӯстони азиз, хурду хӯрока хутун мехаред баҳрои ҷои ховтун. як вақт абида дар корхона метиҳанд ту. плюс ин дӯстони азиз, ҷои хов, ҷои кор, ҳама муҳайё дар шаҳри киҷа гуфтӣ? шаҳри истра киҷош? дирени давидкова. ба ҳам худи бародараш шундем дар барму илтимос аз ҳар як кадом видеоро паҳн кунед то як шахсе ки кор дар коршай бачаамая бе кадме ки кор дар коршай дӯстони азиз биан соҳиби коршанд. илтимос максимална видеоро паҳн кунед ба хотири Аллоҳ то ҳамаи шахсои бекоранд соҳиби кор шаванд. рақамҳо дар рӯи экран, ози адресиашон менависем. худованд раҳмат кунад гузаштагон ҳар як қадами мо шуморо ки дар мардуми мусалмон, хусусан мардуми тоҷикистон хизмат мекунед. бачаҳо ёш бекор нагардед, биё кор кунед. барои модарҳо, барои занҳо, барои тамоми намуди шахсҳо иншааллоҳ ина кор аз он ҷо чӣ кор мекунад? даваё мақсад як пасилка метиҳанд, ҳамон пасилкаро пик мекунанд, ба направление ҷо нишон метиҳанд, нишон метиҳанд дар мақсад дар рӯи экран. яъне ки кор мекунӣ, ҳушёр мешавӣ, намери ҳамин каше баре. уҷа мақсад штраф дора, бо бугум ту сраза штраф дора, гап чап дора. ба ҳамон хотир эҳтиёт мекунӣ, кор мекунӣ, ёд мегирӣ барои зиндагӣ хуб. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарҷон, ба шумо ҳамдардӣ мехоҳам. барои чӣ ҳамдардӣ ки вақти ҳар як видеои ман мехӯн, алҳамдулиллаҳ ҳам зангет мезананд ки шояд 1000 звонок шуда, я 10 одам бира, 20 одам бира, не ки 500-600 одам дар кори дӯстон. занг бизанед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбонтон бошад. имрӯз қарор дорем дар метрои Люблино, улица Таганровская, дом 11, корпус 3. инаи доруҳо мебинӣ. дӯстони азиз, ҳамаи ин доруҳо барои шумо ҳастанд. ҷойнамоз, доруҳо, тамоми маҳсулотҳо дар ҳамҷа дида мешавад. ба ҳам худи дӯстон метунед иншааллоҳ биёед аз ҳамин ҷой мо харидорӣ кунед. мо ҷои бародаре ба хотири худо чӣ кор кардем, хостем як рекламаш кунем. рақамош ина 1617.
хуб даиҷа ҳиҷомарам доранд, борҳои хуб доранд, қуръонҳо доранд, қуръонҳои рӯшкадор доранд. баъд ҳамчунин каъбаҳо ҳастанд ки да ҳаво то мехӯранд. инчунин каъбае ҳаста ки тамоман рангоранг аст. хуб дӯстони азиз, метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. номро ҳастанд, дороҳо ҳастанд, ҳамаи намуди хизматрасонӣ ба сатҳи аъло иншоалло. хуб бо читон бугум, қуръонҳо ина қуръонҳои хуб барои фарбишавии дороҳо, барои харобшавӣ, барои простатит, равғани сиҳдона, мази сиҳдона, барои гирда, барои рӯда ва ҳамаи дарда ҳастаи нерви ва асаб. хуб дӯстони азиз, ҳамчунин дӯстони азиз ҷои ҳиҷома ин бародарро овардем, ҳиҷома карда истода иншоалло. хуб ба ҳазар фитабочка, ина 3 дона бу фитабочка мондагия, метавонед инҷа биёед, дар хизмати шумо ҳастем. ина инҷа телевизор мондагӣ, телевизор метавонед тамошо кунед 6 баробар чӣ хеле ки мефоратун. баъд ина ҷои ҳиҷомаро нишон метавонед бибинед ки чӣ хеле ҷои ҳиҷомаи мо ина мондагиянд дӯстон, ё барои таги саранд. бародарои дигариам мемонам, яъне ҳар як қадами ҳамин ҳиҷома омадагиай. биёед дӯстон, дар хизмати шумо ҳастем дар метрои Лубрино. рақамо 925 414 1617. ки овози бародароро паст кардам ба хотире ки музика буд ютуб жалб мезана. аз рӯи гап задани бародаро мо худмон гап зада истодем бахши яборига. хуб дӯстони азиз, дигар чӣ сухани зиёдӣ бигем, дар хизмати шумоем. рақамо дори экран. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. худо нигаҳдор, барори кор, шифои комил ба ҳар як қадами шумо.